салом дӯстон, футбол боз гарм мешавад, чунки Лигаи Чемпионон пас аз танаффуси бозиҳои байналмилалӣ бармегардад. Ин замоне аст ки миллионҳо мухлисон бо шавқ мунтазири бозиҳо мешаванд. Беҳтарин дастаҳои Аврупо ба майдон мебароянд то нишон диҳанд ки беҳтарин аст. Дар 2 рӯзи оянда мо 18 бозии ҷолибро мебинем, ки дар он дастаҳо барои ғолибият ва трофеи муҳим бориза мебаранд. Лигаи Чемпионон танҳо як мусобиқа нест, балки ҳар бозӣ метавонад таърих шавад. оё мо шоҳиди ғалабаҳои ғайричашмдош хоҳем шуд? оё дастаҳои маъруф метавонанд пирӯз шаванд? Ҳама инро мо хоҳем дид. То ягон лаҳзаро аз даст надиҳед ва аз ҳамаи хабарҳо огаҳ бошед, ман шуморо даъват мекунам ки ба канали телеграми ман ҳамроҳ шавед. Дар ин ҷо шумо метавонед ҳамаи бозиҳоро пахши мустақим тамошо кунед ва ҳамчунин хабарҳои тару тоза аз ҷони футбол бо фикру ақидаи худ. Ин канал ба шумо дар ҷони футболи бузург кӯмак мекунад. Ссилкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Бинобар ин обуна шавед, то аз тамоми рӯйдодҳо огаҳ бошед ва аз футбол лаззат баред. чанде пеш Реал ва Боруссия дар финали Лигаи Чемпионҳои мавсими 2023-24 бо ҳам рақобат карданд. Акнун бозии такрории он бозии ҳалкунанда, аммо дар даври умумӣ имшаб баргузор мешавад. силсилаи пирӯзиҳои хонагии клуби шоҳона дар ҳамаи мусобиқот то имрӯз аллакай 6 бозиро дар бар мегирад. оё Нури Шаҳин, бозингари собиқи Реал, ки эҳтимолан бо гармиҳо давраи худро дар пойтахти Испания ёд намекунад ва ҳоло сармураббии замбурун аст, метавонад ин силсиларо қатъ кунад. тамошои рақобатро бо як ҷолибтар гардонед. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Даниэл Олмо, нимҳиматгари 26-солаи ҳуҷумии Барселона дар пешорӯи бозии муҳими Лигаи Чемпионҳо бар зидди Бавария дар маркази таваҷҷӯҳи ҷомеаи футболӣ қарор гирифтааст. васоити ахбори оммаи Испания аз ҷумла Диарио Спорт хабар медиҳад, ки иштироки Олмо дар ин бозӣ бо сабаби хавфи такрори ҷароҳат зери суол аст. ҷароҳате ки дар бозӣ бар зидди Жирона дар доираи Ла Лига гирифта шуд, сабаби аз даст додани якчанд вохӯрӣ гардид ва ҳоло иштирок дар яке аз бозии бештар интизории марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо таҳдид мекунад. барои Барселона ин як талаффути ҷиддӣ аст ба назар гирифта, ки ҳиссаи нимҳиматгар дар даста чӣ қадар бузург аст, ки аллакай баъд аз гузариш аз РБ Лейпциг дар 3 бозӣ 3 гол задааст. аммо новобаста аз норавшании иштироки ӯ дар бозӣ, хотираҳои Олмо аз вохӯриҳои пешинаш бо Бавария равшан мемонад. ҳамон тавр ки ӯ худаш эътироф мекунад, яке аз чунин бозиҳо ба як сценарияи хаёлӣ табдил ёфт, ки дар он ӯ тавонист хетрик кунад ва беҳтарин бозии худро нишон диҳад. шояд маҳз чунин хотираҳо барои Олмо ангезае хоҳанд шуд, ки ҳарчи зудтар барқарор шавад ва ба майдон баргардад. барои Барселона бозии дар пешистода бо Бавария на танҳо имконияте аст, ки мавқеи худро дар Лигаи Чемпионон беҳтар кунад, балки шанси нишон додани қуввати худ бидуни яке аз бозингарони калидӣ низ ҳаст. дар набудани Олмо ба ҳайати мураббиёни даста лозим аст, ки қарорҳои нави тактикӣ пайдо кунанд, то ки набудани ӯро ҷуброн кунанд ва силсилаи муваффақро дар мусобиқа идома диҳанд. дар ҳар сурат мухлисони Барселона бо шавқ интизори хабарҳо дар бораи барқароршавии Олмо хоҳанд шуд. умедворӣ доранд, ки ӯро ҳарчи зудтар дар майдон бубинанд. зеро истеъдод ва тавоноии ӯ барои ҳал кардани натиҷаи бозиҳо ӯро ба яке аз арзишмандтарин бозингарони ҳайати каталониён табдил медиҳад. бозгашти Неймар ба майдони футбол барои ҳамаи мухлисони ин истеъдоди бузурги Бразилия рӯйдоди деринтизор буд. баъд аз ҷароҳати ҷиддии пайванди салибии зону, ки дар октябри соли 2023 дар бозӣ бар зидди дастаи мунтахаби Уругвай гирифт, бисёриҳо савол медоданд, ки оё Неймар метавонад ба сатҳи пешинаи бозии худ баргардад. аммо воруди ӯ ба майдон дар бозии Лигаи Чемпионҳои Осиё байни Ал-Ҳилол ва Ал-Айн воқеан пирӯзии ирода ва маҳорат гардид. вақте ки дар дақиқаи 77 бозии Неймар ба майдон баромад, стадион воқеан аз кафкӯбиҳо тарк кид. ин на танҳо лаҳзаи бозгашти бозингар буд, балки рамзи умед ва устуворӣ. футболбозе, ки дар тӯли як сол душвориҳои ҷисмонӣ ва равониро паси сар кард, боз таъми бозиро, ки барои ӯ муддати дароз дастнорас буд, эҳсос намуд. бозӣ бо пирӯзии Ал-Ҳилол бо исои 5-3 анҷом ёфт ва ҳарчанд Неймар гол назад, ҳузури ӯ дар майдон ба даста ва мухлисон илҳом бахшид. ҳаракатҳояш эҳтиёткорона, вале бо эътимод буданд ва ҳар як партофти ӯ бо ризояти трибунҳо
истиқбол мешуд. Ин бозгашт буд ки нишон дод ки Неймар ҳанӯзам метавонад бо бозии худ таъҷубовар ва шод гардонад. Акнун пеши Неймар вазифаи нав истодааст ба шакли беҳтарини ҷисмонӣ расидан ва боз фигураи калидӣ дар ҳайати Ал-Ҳилол шудан. Бозгашти ӯ ба майдон на танҳо пирӯзии шахсӣ, балки илҳом барои ҳамаи онҳое аст ки бо душвориҳо дар роҳи орзуҳои худ рӯбарӯ мешаванд. ҷони футбол бо беқарорӣ интизори голҳо ва лаҳзаҳои дурахшони нав аз устоди Бразилия аст. вақте ки сухан дар бораи омодагӣ ба бозиҳои муҳими Лигаи Чемпионҳо меравад, ҳар як ҷуз метавонад аҳамият дошта бошад. барои Боруссия Дормунд бозии пешомад бо Реал Мадрид на танҳо санҷиш дар майдон, балки инчунин як душвории стратегӣ берун аз он гардид. қарор дар бораи он ки машқро дар майдони рақиб нагзаронанд ва дар Дормунд бимонанд, мавҷи муҳокима ва спекулятсияҳое ба вуҷуд овард. мураббии асосии Боруссия Нури Шоин фаҳмонд ки ин қадам бо поидани машқҳои мо аз ҷониби Реал надорад, гарчанде ки дар футболи муосир чунин корҳо кам нестанд. дар замоне ки ҳар як даста кӯшиш мекунад ки бартарии худро ёбад, имконияти зери назорати рақиб қарор гирифтан воқеӣ мегардад. вале Шайн таъқид кард ки дар ин ҳолат сабаби асосии ғамхорӣ дар бораи даста ва хоҳиши кам кардани стресс аз сафарҳо мебошад. машқ дар пойгоҳи худ дар Дормунд ба бозингарон имкон медиҳад ки дар муҳити одаткардаашон бимонанд ки ин метавонад аз ҷиҳати равонӣ ҳалкунанда бошад. вақти камтаре ки дар сафар гузаронида мешавад, маънои вақти бештар барои истироҳат ва барқароршавиро дорад. дар шароити ҷадвали зичи бозиҳо ин метавонад омили муҳим барои ба даст овардани муваффақият гардад. илова бар ин, дар футболи муосир дастрасӣ ба маводи видеои омӯзишӣ услуби бозии рақибро без зарурати ҳузур дар ҷои ҳодиса имконпазир месозад. Реал ва Боруссия кайҳо боз якдигарро аз рӯи сабтҳои бозӣ омӯхтанд ва машқ дар майдони рақиб эҳтимолан маълумоти нави назаррасе намедод. дар натиҷа қарори Шайн як қисми стратегияи васеътари идоракунии захираҳои даста мебошад. дар пеши Боруссия боз бозиҳои зиёди сафарӣ ҳастанд ва ҳифзи қувваи бозингарон метавонад нақши калидиро дар муваффақияти онҳо бозад. новобаста аз он ки бозӣ дар Мадрид чӣ гуна анҷом меёбад, дормундиҳо аллакай нишон доданд ки барои мубориза на танҳо дар майдон, балки берун аз он омодаанд бо истифода аз равишҳои ғайристандартӣ ва нишон додани эътимод ба қарорҳои худ. ба ҳамин тамом, бори дарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.